ای بس مردک ای аллакай бобо шудед 60 сола шудеду коратон ҳоло ҳам қити майнӯшӣ ман рости гап шарм медорам аз ин коррафтори шумо росташро гӯям ман ҳам шарм медорам аз ин майнӯшиам шарм о шарм доред нанӯшед шумо ин қадар устои гулдаст ними пулатон ба ҳамин майнӯшиятон сарф мешавад хайриш шуд тавба тамом ҳамин рози менӯшам тамом медонам тавбаи шуморо тавбаи шумо ҳамун тавбаи модабуз ҳайр майлаш анагар ман яктом мард бар ин мехоҳӣ ки ман устоқадам ҳамин одати бадамро яъне майнӯшиамро бас кунам мехоҳӣ бале албатта мехоҳам мард бар ин қавл медиҳам агар хоҳӣ ки ман дигар май нанӯшам яъне арақнӯшиамро партоям ҳамин қадаҳро ба ту мерезам ту мебардорӣ як қулт менӯшӣ тамом мард бар ин бас дигар намезам ақлатон дар ҷояш ё дигар баҳонаи арақнӯширо бас карданаша наёфтид не ман ҷиддӣ мегӯям агар дар ҳақиқат ту бас кардани арақнӯшии шавҳаратро хоҳӣ шарт ҳамин истед ҳамин шумо ҷиддӣ бас мекунед мард бар ин тамом агар аз ҳамин қадам ту як қул нӯшӣ ман тамом алвидо водка салом лодка мои қапӣ мерам намедонам ки чӣ кор кунам дарди бадро давои бад гуфтам резет мардакҷон як резет канӣ ташаккур анеро қурбонӣ мегӯянд анеро муҳаббат мегӯянд вай тавба акун дар 40 соли зиндагиамон муҳаббати манро нафаҳмида бошед лозим нест не ман гуфтане ки ту чун рафиқи росткору рафиқи вафодору зани содиқи ман дар ҳақиқат мехостае ки ман арақнӯширо партоям фаҳмом яъне ки агар ман як қулт арақро нӯшам шумо арақхӯриятонро бас мекунед ҳамин тавр кане қасам хӯред қасам мехӯрам ки бас мекунам хайр майлаш барои арақро бас кардани шумо як қулт менӯшам биед барои бас кардани арақнӯшии шавҳарҷонакам арақи сабилмонди хел заҳр бар ин будасти чӣ гуфтӣ мегӯям арақ заҳр бар ин талх асти тавба ҷони ширин ин арақ анами хел талхмаззаву заҳр аст заҳри қотил ту чӣ фикр кардӣ мо ҳар рӯз асал менӯшем аз мастӣ монам тамом бас арақ зарақ бас дигар наменӯшам